Салом алейкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Мо хеле хурсанд ҳастем, ки имрӯз шумо боз бо мо ҳастед. Имрӯз авиакассаи мо, авиакассаи тоҷикӣ, яъне авиакассаи Екатеринбург дар хизмати шумо. Кадом нафароне, ки аз дигар шаҳрҳо ҳастанд, метавонанд нархи навои авиакассара, нархи навои билета аз авиакассаи мо фаҳманд. Вақт нафароне, ки дар шаҳри Екатеринбурганд, на танҳо метавонанд, ки аз авиакассаи мо нархи навои билетро фаҳмиданд, балки метавонад аз мо билет гирад. Раҳмат барои лайктон, хуш омадед ба канали мо. Кадомида дар кор боша нархи навои билет аз дигар шаҳрҳо, марҳамат, пурсед. Аз шаҳри Екатеринбург шумо метавонед аз мо билет харед. Аллакай аз пагоҳ, аз худи пагоҳ метавонед, ки аз мо билет харед. Нафароне, ки дар эфири мо медроянд, дар канали мо медроянд, марҳамат, лайкотона монед, наворро поделиться кунед, то ки дигар бародарое, ки дар шаҳри ғарибӣ аст ва дар хона нишастааст, ба як ҷо нарафта, ба номерҳои мо занг зананд ё ки, ваалайкум ассалом, дар эфири мо даромада, нархи навои билетро фаҳманд. Бародарони азиз, ҳозир ман билетро мебинам аз Екатеринбург ба Душанбе чанд пул аст. Ина аз пагоҳ мегирем, яъне 6 ноябр. Мебинем, чанд сум аст аз Екатеринбург Душанбе, аз Душанбе Екатеринбург. Нархаш 15 000 будааст, 15 002 рубл аст ё рубл. Аз Душанбе ба Екатеринбург, Душанбе Екатеринбург, аз пагоҳ мегирем, рӯзи шашум, нархаш 14 647 сум. Дӯстони азиз, мегузарем ба Москва, яъне Москва Душанбе аз пагоҳ, яъне 6 ноябр, яъне Москва Душанбе 17 202 рубл. Ана бо мегузарем аз Душанбе ба Москва, Душанбе ба Москва, Москва пагоҳ, яъне шашум аст, 6 ноябри 2019 сол. Мебинем нархи навоша аз худи Душанбе ба Москвара 12 800 сум пагоҳ, худи пагоҳ. Агар дигар рӯзҳо шавад, шояд ки арзонтар шавад. Дӯстони азиз, мегзарем аз худи Москва ба Кулоб, Москва Кулоб пагоҳ, яъне 6 ноябр, нархи навоша ҳозир ман ба шумо мегӯм. Дӯстони азиз, аз Москва ба Кулоб 14 933 рубл. Аз худи Кулоб ба Москва, аз Кулоб ба Москва рӯзи 6 ноябр 2019 сол нархаш 12 803 рубл. Дӯстони азиз, марҳамат, нафаре, ки мехоҳанд нархи билетро фаҳманд, марҳамат, гап занед, нависед, занг занед. Номери телефони мо ҳамун номери телефони 982 69 55. Зинда бошед. Билет Внуково Душанбе 14 ноябр, значит, Москва Внуково Душанбе рӯзи 14 ноябр. Ва нафаре, ки метавонанд, мехоҳанд, ки билет харанд аз худи Москва, ҳастай бародаро, ки билетро арзон мефурӯшанд. Прямой рейс ҳастааст Внуково Москва ЮТэйр 14 ноябр соати 8:50 саҳар мепара, 4 соату 10 минут дар роҳ, яъне 14 ноябр соати 3 дар Тоҷикистон, яъне дар Душанбе мешавад. Нархаш 14 660 рубл. Мебинем боз дигар бародарам, ки пурсид. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, акаҷон, ва алейкум ассалом. 9 ноябр аз Питер ба Душанбе бинед, майлаш. Питер, яъне Санкт Петербург, правильно? Санкт Петербург ба Душанбе, Душанбе рӯзи 9 ноябр, майлаш, яъне рӯзи шанбе мешавад, 9 ноябр. Нарху навош, нархаш бошад 19. 687 рубл и прямой рейс аст. Хушомадед, алейкум ассалом. Бародаре, ки даромадан, лайка гузоред, навора поделиться кунед, то ки дигар бародаро аз эфири мо бохабар шаванд, аз канали мо бохабар шаванд ва аз худи нархи навои билет бохабар шаванд. Жукова, билет Кулоб 12-ум. Ҳозир мебинам. Москва, Жукова, Москва, Жукова, Кулоб. Кулобҷон, валейкум ассалом. Ҳозир ҳами Жукова 12-ум числара бинем. 12-ум навистед, бародар, навистед. Декабр, ноябр, октябр, кадом мош аст? Нест, рӯзи 12-ум Кулоб нест. Ай Внукова, а Жукова рӯзи 13-ма дидам, 13-да ҳаст, 14 223 рубл. Салом алейкум, Москва, Кулоб бин то 15 ноябр. Москва, Кулобҷон, то 15 ноябр. Саломат бошем, бародаро. Имрӯз хеле ман хурсанд ҳастам, ки бародарое, ки аз ҷову манзили зодгоҳи ман имрӯз дар эфири ман ҳастанд. Шерои нари Кулоб, хуш омадем. Ман ай Кулобом. 15 ҳазору 14 578 рубл. Агар касе пага билет гирад, ана ай Кулоб боша, ай худи Кулоб боша, скидка дорад ба хотири зодгоҳи ман. Манам аз шаҳри Кулоб, дар шаҳри Кулоб таваллуд шудам, дар Душанбе зиндагӣ мекунам. Ана зодгоҳи ман Кулоб аст. Албатта, ба ин хотир, шерои нари Кулоб, барои шумо иншоалло, ки скидка мешавад. Братҷон, зинда бошем. 14 578 рубл. Шерона, хуш омадем. Нафаре, ки дар омадан, марҳамат, пурсен, ҷуда касе да билет дар кор аст. Билет дар кор набошад, лайк камонен, эфира дар имотон поделиться кунем, ки бародарои дигар бародарон бохабар шаванд. Шерони нари Кулоб, ман ҳамавақт боварӣ дорам, ки шумо шерони нар ҳамавақт дастгирем. Иншоалло, насиб боша, баъд ай 15-ум, 20-ум дар Кулобҷон мешавам. Баъд бо касе, ки дар онҷо боша, мебинем. Агар набоша, иншоалло, ки наворҳои беҳтари дар шаҳри Кулоб мегирем, пешкаши мардум мекунем, аз ҷойҳое, ки оли мардум, шояд ки баъзе мардум наворбардорӣ накарда бошад. Это сейчас терминал не работает. Яъне сар хай рафтем, насиб боша, рафтем, наворбардорӣ мекунем, баъд нишон метавем. Иншоалло, дар каналмон мебинем. Пешакӣ чӣ гуфта наметонем. Яке рафта натонем, баъд бо гапчак бисёр мешавад. Иншоалло, ҳар вақте ки Тоҷикистон равам, худо хоҳад, як бор, як бор Кулоб меравам постоянно. Кулоб ватан, зодгоҳ, дар онҷо таваллуд шудагем. Кулобам Кулобҷон охе, ватанҷон. Ватанам Тоҷикистон, ҷои зодгоҳам худи Кулоб. Внуково, Душанбе прямой ноябрда. Ҳозир мебинам, братҷон. Значит, Москва, Внуково, Душанбе прямой рӯзи. Акаҷон, номерота гап зан. Ҳозир, як дақиқа, бародар. Салом алейкум, ба ва алейкум ассалом, бародар. Чанд? Ҳозир, братҷон, 3 декабр аз куҷо ба куҷо рафтан дар кор, брат? Ҳамиша бугӯ: аз Москва Кулоб ё ки аз Екатеринбург Душанбе ё аз Москва Душанбе. 982 69 555 555 номерои ман ҳай, братҷон. Баъди эфир занг занед. Ана ҳамин номеро номерои ман аст, брат. Ана касе гуфт, ки куҷо буд? Ана Внуково, Душанбе прямой рейс рӯзи 10-ум. Рӯзи 10-ум соати 8:55 бега ҳастай. Ана якум рейсаш 8:50 саҳар ҳастай. Ҳам саҳар мепара, ҳам бега. 16 ҳазорай. Бегаина 16 ҳазорай, 16 080 сум, саҳрина 16 790 сум. Ана, бародар, ҳозир як бародарра бинем. Ва 3 декабр билет чанд сум? Ай 3 декабр ҳозир мебинам, бираҷон, яке бугӯ, ай куҷо ба куҷо. Раҳмат барои лайктон, барои даромадан, поделиться кардан, дастгиритон. Ана, аз куҷо ба куҷо мегуфтӣ, бисёр хуб мешид, бираҷон. Ҳозир ман намедонам, куҷора бинам. Москва Душанбера бинам, Москва Кулоба бинам, рӯзи сеюм, 3 декабр. Мирмат теҷе, бираҷон, илтимос, аз Екатеринбург Душанбе. Саломат бош. Екатеринбург Душанбе шумо метавонед, нафароне ки дар шаҳри Екатеринбурга, аз худи ман омада билет харед, агар нархи навош ба шумо туғ бошад. 3 декабр. Ана, ман намегӯм, билети ма ҳо ай ҳама ҷо арзон ай, ман таъриф намекунам, просто ҳам гуфтанем, ки хай, мо билет дорем. 15 712 рубля, бираҷон. Бо хай, камтарак бо скидка ёки вай дорада, разница дорад. 15 000 ҳозирашта бигем да, 15 712 рубля. Салом, Душанбе Питер нархша бинед, гап нест. Ваалейкум ба салом, бираҷон. Душанбе Питер, лайкура фуромӯш накунед, бираҷону навора поделиться кунед, ки дигарон бибинанд. Санкт Петербург кай буд? Раҳмат, зинда бош, бираҷон. Внуково Душанбе. Салом, Внуково Душанбе. Питер гузошти, питер. Хайр, мечхем кнопка, таваккалаш ба Худо. Екатеринбург Душанбе. Акаҷон, ба тамоми аэропортҳои Тоҷикистон аз Питер арзонтар билет ёбед. Майли, бираҷон. Ана, аз худи куҷо буд? Душанбе ба Санкт Петербурга 15 000 нархаш. Ҳозир, бираҷон, мебинем барои ҳами шумо. Лайка биҷикунед, навора поделиться кунед, ҳозир ман барои шумо мекунам. Значит, аз Питера Санкт Петербург, аз Санкт Петербург ба Тоҷикистон Душанберо як бор мебинем. Кадом числа буд? Нуҳум ноябра. Салом, билет Курхан чанд сум? Ваалейкум басалом, бираҷон. А Екатеринбург ё ки аз вай, ана, аз Екатеринбург ё ки аз Москва? Хуш омадем, бародаро. Ана, боз мегирем ба Душанбера 20 000. Ҳозир Хуҷанда мебинем, бираҷон. Ай Питер, ай Питер, Питер, Питер гуфтесам. Хуҷанд, Хуҷанд 18 000. Кулоб, Кулоб шумо, Кулоб неста. Аз Санкт Петербург прямой рейс Кулоб нест. 18 000 Хуҷанда, 20 000 Душанбе. Қурған, яъне Қурған Екатеринбург бинам. Ба фикрам, Қурған Екатеринбург нест, хаям мебинем. Нек нагуфти якҷо бинам. Бале, майлаш, ҳоз мебинам. Кадом числа? Қурған кай бинам? Декабр ё ки ҳамин ноябрда бинам? Қурғантепа, Сарим Ҷонибек, якҷо бинам, ака? Ай Екатеринбург, значит, кадом числа? Екатеринбург Қурғантепа кадом числашам гап занед. Ҳозир, бираҷон, амира ҷавоб тиҳам. Ами Ҷонибека. Кулоб гирифта мешава ай Москва пари? Ҳо, мешава. Декабр, ҳозир декабр мебинам. Меша, меша, чӣ ба намеша? Ай Москва бигири, бираҷон, любой ҷо мешава, чӣ намешава? Кулоб мешава, Душанбе, Хуҷанд. Анами Екатеринбург Қурғантепа ман рейс нашнидам ягон бор. Хай, пештара буда, ҳозир данный момент нест, акаҷон, ягон рейс Қурғантепа нест. Агар форад, вай мебинам, Душанбера мебинам. Ҳозир 10-ум майнаш декабр, моҳи декабр куҷо буду? Ана, 11-ум, 12 декабр чанд пул меиста нархи билет? Кулоб гирифта мешавад. Значит, Москва Кулоб бинам. Москва Кулоб моҳои ба чорум, панҷчандуми декабр буд. Даҳам, значит, даҳам, 11-уми декабр. Ҳозир мебинам, бираҷон, 11-уми декабр. Ӯзбекистон 10-уми декабр. Ҳозир, бираҷон, мебинам. Кӯлобҷон, 14 933 рубл. Москва, Кӯлоб, рӯзи 11-уми декабр. Як чи дигар, ҳозир Ӯзбекистона мебинам. Ӯзбекистон кадом шаҳраш? Ӯзбекистон гап гуфтани гап, аэропорт гуфтани гап нест, бираҷон. Бахшиш, 10-уми декабр, Ӯзбекистон кадом шаҳр? Шаҳр гап занем. Баъд бародарне ки бародароне ки менависанд, илтимос, нависед, ки аз куҷо ба куҷо дар кора, аз кай ба кай. Камкар ами занг мезананд, қош аҳамият наметиҳем. Ташкент, ҳозир, бираҷон, Ташкент. Бахшиш да, бояд ки хафа нашем, бираҷон. Значит, Екатеринбург, Ташкент, а? Екатеринбург, Ташкент, ҳозир мебинам, чандум буд. Екатеринбург, Ташкент, 10-уми декабр. Ҳозир, бираҷон. Шамсуллоҳ, гап нест, бираҷон. 14 0-у Ӯзбекистон 14 646 сом. Агар узбекам бошен, агар забони тоҷикиро надонем баъзетон, агар узбекам бошед, забони узбекӣ қад метавонем гап занем, проблема нест. Ҳозир ҳамин Шамсулло акара бинам. Душанбе прямой, Внуково, Душанбе, Внуково, Душанбе. Ҳозир ҳамин бираҷона бинам. Внуково, Душанбе, прямой рейс, 10-уми ноябр. Илтимос, ҳаматон илтимос мекунем, бираҷоно, ки лайка монен, навора, эфира поделиться кунен дар имотон. Ана баъд шумо гап занед. Вақте ки мепурсед, нависен, ки аз куҷо ба куҷо, кадом рӯз. Ана Внуково, бираҷон, 16 080 копеек. Кӣ буди? Внуково, Душанбе. Ана ҳозир дигар каса бинам. Акаҷон, аз Питер ба Термиз, Ӯзбекистон. Ҳозир мебинам. Термиз, Ӯзбекистон. Ана ох, ман намедонам, брат, бахшиш. Душанбе, Питер. Хушбахт, сиз мега aytingchi, qachon borasiz, кадом рӯзу соат? Короче, Ӯзбекистон раҳ ки ҳамон вақт соатша навис, нависен примерно. Ман ҳозир 10-уми ноябрам мебинам. Термиз, здравствуйте. Термиз билет нест. Здравствуйте. Флешки есть? Флешки? Да, есть. Какие флешки? USB? Вот там есть, посмотрите, вот первый, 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 да. Браҷон, ҳозир ман клиента ҷавоб тим, занг ҷавоб. Вот они, посмотрите, где микрофон, вот. Если надо, скажите. Термиз рейс нест, браҷон, прямой рейс. Аз Санкт-Петербург нест прямой. Ҷавоб надодем. Бачаи ама, ҷавоб надодем. Муҳаммад Иси. Ҳозир ман хитаб кунам, куҷо даи, браҷон? Чӣ ҷавоб диҳам? Чанд пул места нархи билет 11 декабр? 11 декабр аз куҷо ба куҷо, браҷон, охе? Маро не ки гапҳои безеб мезанӣ. Не, браҷон, зинда бош. Ман гап безеб назам охе, браҷон, бахшиш. Ман гуфтам, аз куҷо ба куҷо гуфтаниам да, мақсад, кадом рӯз. Чё, какой гигабайт? Какой гигабайт? 16. 752. Наличие, безнал? Нал? Безнал. Угу. Пожалуйста. Боз бахшиш, баҷон, клиента ҷавоб кунам. Пожалуйста. Чек не берет? Чек не. Хорошо. Бахшиш, бираҷоно, ака. Бача, ама ҷавоб надоде. 5 декабр, Краснодар, Душанбе. Хушбахт. Ами Хушбахт, ама ҷавоб диҳам. Наҳуми, Хушбахтҷон, ман хита ҷавоб додам, ки нестай. Ози ами хита Термиз хита ҷавоб додистабудам. Бираҷон, хафа нашай, нестай, бираҷон. Мана Муҳаммад Али, мара нашнохтӣ ба фикрам, бираҷон? Не, нашнохтам. Эсини Муҳаммад, Эсини Муҳаммад, Москва, Кулоб. Ҳози, бираҷон, ами хита мебинам. Москва, Кулоб, Москва, Кулоб. Ана Муҳаммад кай наиста боша? Муҳаммадҷон, охи кадом рӯз дар корай? Рӯз шаб гуфт, фаҳмидам. Ҳайна, 11-ни ноябр. Мара нашнохтӣ ба фикрам? Не, нашнохтам, бахшиш. Раҳмат барои дастгиритон, бародаро. Ҳози декабр ки Шомил, ҳози тудам мебинам, бираҷон. 14 000 ай, 14 933 сом. Дори гуфтанӣ мешиносе, бираҷон? Тоир як тиш бачаи холаме, як тиш бачаи, ба фикрам, тағамай. 5 декабр, розе Краснодарс и Душанбе, Краснодарс, Душанбе, 5 декабр. Ҳозир ҳам бародара 5 декабра бинам. Як минут, бахшиш, бародаро. Ташаккур, акаҷон, саломат бош, бираҷон. Краснодар, Душанбе, панҷум неста, шашум ша бинам. Тоир гуфтанӣ мешиноси? Бачаи тағат, бачаи тағат. Сози, Тоирҷон, саломатиҳо хуба? Чӣ ҳол дорӣ, саграча? Хеле буд, қатима қариб будӣ, якҷо пайдо шудӣ. Саломатиҳо хуба? Ана, ёфтам. Кӣ буд? Краснодар, Душанбе, 7 декабр, соати 12:50 шав мепараҳо. Красноярск, а Красноярск, Краснодар гуфтам, бахшис. Ҳозир Красноярска мебинам. Красноярск, а? Краснодар, Красноярск. Красноярск, рӯзи шашум. Ҳозир мебинем, бародар. Фаҳмидем, ох, бачаи тағои май. Самбои ТВ Кировоград, хуш омадӣ. Фаҳмидам, мешиносумаш. Язнаам аста, духтари холама гирифтагиай. Красноярск, Красноярск, Душанбе, бародарҷон, рӯзи 7 декабр, соати 11-и шав, 11-и шав, 3 соату 50 минут мепара. 16 612 рублай. Брат, ман корӣ намекунам, мо бо меҳрем. Мо қарӣ намекунем, ба меҳрем. О, сагра, қарӣ накай, ки як чанд сол шид, 5 сол шид, як бор занг назадӣ. Сози, тинҷи, Тоирҷон, саломатӣ хуба? Албат, ами акай Ҷафар якҷои коф коф ёфтад, а? Не, браҷон, ҳама сада, моам қаҳр намекунем, просто ёши, ёш, ёши, камкам занг зад, тағоёта сурох кохе. Шукр, соз, хитон соз, раҳмат, шукронаи Худо. Бародароне, ки дар эфир ҳастанд, марҳамат, касе дар ҷои дар кор боша, пурсен. Ва ӯ Тоир ба мер, Тоир бо мерда, Тоир ба мерда, Тоир ба мера, бачаи хуба. Тоирҷон, куҷо даӣ? Салом, ака, билет ай Пушкина Курган чанд сума? Ҳозир, браҷон, мебинам. Пушкин, Курган кай дар корта, браҷон? Нархи ҳамн навор, вайша, нархи наворро пурсиданда нависен, аз куҷо ба куҷо ва кадом числа дар кора. Ман ами Ютуб намедурам. А, саломат бош. Ман фақат дар ами Ютубам ҷура. Хайр, саломат бош, раҳмат, ки имрӯз дур омадӣ. Созе, дигар саломатиҳо хуба? Чӣ ҳол дорӣ? Хонагиё соза? 15 декабр, ҳозир, браҷон, ина 15 декабр боша. Ина, як, ду, се, чор, панҷ, 15 декабр. Ина мо дар хизмати шумо, брат. Номрои ман ҳамин ай: 982 69 5 5. Тоиҷон, сохранить ки, баъд бо чақчақ мекунем. Дар чи Ютуб надрои, имо да ҳастай, Ватсап, Вайбер да ҳастай. Камкам занг зада исто. Неками Курган ганда часпид. Пушкин, Курган. Ҳозир бикӯя дигар. Лайк кардем. Раҳмат, Дилшод Музаффаров, раҳмат, бабаҷон. Беҳтарин. Бо агар дар имо поделиться кунӣ, бо аҷоиб мешавад. Имода, имода. Гап нест. Зинда бош, бираҷон. Як бор дигар метавонам бинам. Куҷо буд? Раҳмат, паноҳи Аллоҳ, ман корам. Майли, барои кор шумо да. Ҳамин бародар аз ма як бор бинам, бахшиш. Куҷо шид? 15 декабр. Москва, Курган буд, куҷо буд? Курган. Пушкина, Курган. Курган. Билет нест, мега, ягон вариант нест, хеле бираҷон. Курган рӯз 15 нест. Кадом имода? Ина, не, не, 982 65 баъди эфир. Баъди эфир метавонем бо нависем. Москва, Душанбе, ина ҳозир мебинам, бираҷон. Кай гуфтӣ? Як дақиқа. Москва, Душанбе, 20 декабр. Ҳозир. Москва, Душанбе, 20 декабр. Москва, Душанбе, 14 000 ЮТэйр ҳастай. Рӯзи 20 декабр соати 8:50 мепара, бо 8:55 бегаҳ 14 305 рубла. Бегаҳинаш 14 660 рубл. Баъди кай? Кадом имода? Баъди эфир, баъди занг мешавад, як соат, ним соат пас. Як соат пас ҳам занг мезанем, мешавад. Ҳозир эфирро мекушем, баъд чақчақ мекунем. Не ки канали ӯ макунам, баъд реклама мекунем. Не ки канала ӯй мекунам, баъд реклама мекунем. Гап неста, гап нест, ака, бо чӣ кор кунам? Майли, гап нест, ҳамин ту блогер шай. Ягон чиз соз партой, туғра. Реклама кардан чӣ вай дора? Инам хел медурам, гап мезанем, рекламаш мекунем, парво накун. Бояд реклама кунӣ, агар ту хирсан шавӣ. Хеле, бираҷоно. Боям кас дар билет дар кора ку ҷубут. Дека гуфтем, паноҳи Аллоҳ, самолёт пул бите, бугӯш бачая тавоита. Барои чӣ? Зинда бош, шерина. Ман насиб бошад, баъди 20 мерам, худо хоҳад, ангурои пеши хонатон вай мекунам. Наварбардорӣ мекунем, баъд тамошо мекунем. Кӯдак будем, фақат мерафтем яке оличахриб, хонаи шумо мерафтем, яке ангур. Паста, яъне мерафтем. Салом, бародар. Ва алейкум ассалом, хуш омадӣ, бародарҷон. Раҳмат барои лайкотон. Наворо поделиться кунед дар имо, ки то ки дигар бародарон хел бохабар шаванд, ранги шумо борем. Марҳамат, ягон кас дар билет дар кор шава, гап занед, дар кор набоша. Класс, раҳмат, браҷон, 102 класс. Зинда бош, зинда бош, браҷон. Ҷумъахон Мамудов, зинда бош. Билет 30-уми ноябр, Внукова, Душанбе чанд сумай? Ҳозир, браҷон, мебинам. Ана Москва, Внукова, Душанбе, ноябр. Боз мебинам. Ман дар билет харен Тоҷикистон бурам. Ту ҷот соза, бираҷон, оз мегумад. Як дақиқа, ина ҳушид, тамом. Ана нархи навош 14 200. Ҳозир, як дақиқа, кофтаист аст. 13 000, 13 630 рубл аст. Ана бебагаж, бебагаж 13 000, 1000 сум барои багажа, 14 000 мешавад. Раҳмат барои лайкотон. Москва, Кӯлоб, 22 декабр. 22 декабр. Ҳозир, бираҷон, 22 декабр, Москва, Кӯлоб, 15 833 рубл. Урал мебарад, багаж, багаж дорад. 15 833 сум багаж қатия. Ана кай мепарад? Кӯлоб, 4 соати 30 секунда мепарад. Вайда соати 00:50 аста. Дуюм рейсаш 20 саҳар, 23 декабр. Хел, брат. Нашли. Марҳамат, ягон каса билет дар кор боша, бачаҳо, пурсен. Набоша, наворо поделиться кунед, то ки дигарон бохабар шаванд аз нархҳои билет, аз канали мо, аз эфирҳои мо, аз худи канали Самбои ТВ Екатеринбург. Номерон, братҷон, ина пишта навистагиай, наметавассоз: +7 982 69 555 55. Ассалому алайкум, модари Сумая. Ва алайкум ассалом. Хуб ҳастам, апа, раҳмат, аз шумо пурсам. Мо соз, шукронаи Худо. Худтон созен, апа? Саломатиётон хуба? Хона рафтем, чӣ бало? Марам шукр, соз, раҳмат, саломат бошед. И апай мо дар куҷоай? Апай мо дар куҷое? Та бегапу бехабар Тоҷикистон рафтанӣ буд, на дар сайда, на дар интернет. Яъне бас, номерота скриншот кунам. Ина, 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 браҷон. 982 69 5 5. Баъди эфир замза, браҷон, ки ҳозир дар ҷа шиштагием, бо одамо нороҳат нашаванда. Се кӯдакати, апаҷон, се кӯдак, се кӯдак. Одамо ба панҷ кӯдак рафта омадестан, раҳм метиҳанд. Просто может очаи Сабрина Тоҷикистонда. Во, табрик! Вай гуфта буд, ки самбои ма пешай шумо мерам Тоҷикистон, ай Тоҷикистон саломтон рой мекунам. Ҳай, соз ғайрат кардааст, рафтааст. Насиб, баъди 15-ум ба 20-умо худам раҳкиям. Хай, яке навистон, салом расонед. Сози, апаҷон, саломатии худтон хуба? Коротон чӣ хела? Ҷиянчон созанд? Ҷиянора калон кунем, баъд монед, худтон равен охе. Магарам хоҷаин ягон банк кор роя барои моро роӣ кардан. Рост меги, апа, хуҷаинтон бояд ягон банк дар кор кунад, ки се кӯдак осон нест, правильно. Саломат бошед. Язна чӣ хела? Язна, язнара пеши худам рӯи кохӣ, ягон банк дар роиш нак, пеши худам номерот мегуфтен, ака. Саломат бош. +7 нависе: +7 982 555 55. Инҷа чапа метоба фикрм: 982 69, остальныйш 5. Раҳмат калон, саломат бошӣ, бародар. Раҳмат, братҷон. Номам Парвиз, номи ман аст, номи каналам Самбой аст, номи магазинам Самбоя, номи авиакассам Самбоя. 2 сол пеш рафтагӣ будум туда, обратно 97 000. Охи, 97 000 ду бор рафтан. Давид, як чӣ гирем, чӣ мегам, хеле мошин гирем, раҳ қати рафта омадан гирем, арзонтар меғалтам. Саломат бошем. Хайр, ҳама хела раҳпули даво. Дар ҳақиқат мо Екатеринбург даем, браҷон. Шумо дар ҷои дар кор боша, метавонем, ки ҳастай бародарое, ки дар тамоми ҷо билет мефурӯшанд, метавонем имода нависе, номерошонро метимтон. Бачаҳо ҳастанд, ки аз тамоми ҷо билет мефурӯшанд ва ём шиносанд. Номерои телефоншонро мегири, имошонда менависӣ, ай любой ҷо билет гирифта метиҳанд через карта. Здравствуйте. Нет, терминал сейчас нету. Его убрали. А когда будет, будет или нет? Не знаю, неизвестно. Копия не работает? Работает. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Дигар кайза мехонем, тоҷики Россия. Монандам. Саломат бошед. Наметонем электроника хитам. Не, браҷон, ман метавонам электронио наметима. Ман картаи чӣ накушодам, специально барои билетфурӯшӣ накардагиам. Оле, иншолло, имрӯз барвақттар мерам, як рӯз бари банка мепурсам, ки мумкине дар ин картаи мо партофтан. Ҳамун бародаре, ки номроша метимад, ҳаваям электрони мекуна, метиҳатам. Ваям шиноса, бегуна неста бародара. Чира вай кунам, акаҷон? Амон чиқор чиқор шуд? Ира кардан накун. Ина, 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 ина паспорта, ина ми варақҳоро вай мекунем. Ина варақҳое ки навистагиам? Биём, се ҷо дорам, се ҷоша мекунам, сеоша. Ира снимать кунем, ки паспорта надорам. Майнаш. Авиакассаам дорем, агар яки хона раҳ кишидӣ, пула бегона накун. Насиб, насиб. Карда бошам. Ама дар инҷа нигоҳ кун. Сурат ма задам онҷа ку, сурат ма дар пишти дар часпондам, ки Ама ламро мегӯм, ки на, нигоҳ кун, онҷа омада гуфтам, талиба спрам боло ксерокопия кун, якам ксерокопия нависагем. Биё хан ксерокопия. Ксерокопия дорем, авиакасса дорем, симкарта дорем, аксессуар, телефон, ҳамин ҳаракат. Паспорти хориҷӣ ма иваз кардан дар кора. Паспорти хориҷиро? О. Российский, хориҷӣ? Сока? Барои рафтан охи вақтша нигаҳ кун. Кам монда? 27 да тиёр шуда. 27 да тиёр, як рӯз рафтем, бланка хеле ду. Гуфт, бланка, ҳам бланкора ба даст пур мекоши ки ба кафи. Хеле бланка пур карги нест ягон вақта? Не, рости гап, ман вақти чина сархорӣ надорам. Хиратар омад, софтар кардатимша. Ман язир ин бародарро ҷавоб диҳам, албатта магазина ба шумо нишон метавонам. Салому алейкум. Салому алейкум. Салому алейкум. Созем. Соз раҳмат. Ака, сим-карта дорӣ? Чӣ сим-карта дорам? Овака. Ами связаш нағз бошад, дурун намедорӣ, намегирад. Унҷа связь нест дамо. Дурун да ҳеч намегирам. Не, Билайн мегирам, МТС намегирад. Ҳад Билайн гирад, ага мана Билайн дорем. Не, не, не. А Билайн намегирам. Не, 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 не. Оё Теле2. Интернет такой здесь хороший, без них давно. Ну, там же не берет, говорит. Нет, дело не в том, там. Вот Мегафон возьми, самое хорошее, это качество. Скорость нормально? Да, у него нету этого. Ну, все они хорошие, но я вот Мегафон советую. Мегафон очень хороший, он его военный, слышишь? Ами Samsung батарея дорӣ? Копия паспорт, дист за госпошел. А, все. Ну, сдать страница. 19-ҳам страница. Амҷа прописка? А, паспорт додагиам. Ҷои паспорт додагиам. Значит, чи дар кор набошт? А, прописка дар кора, хеле дар кора, на всякий случай. Место жительства обязательно дар кора. Буро дар пуштиш мезанем, тамом. Набоши. Тамом. Тамом, дам қанаштага? Копия, нигоҳ, копия паспорт. Якум қати регистрация, якум саҳифа регистрация 19. Тамом дига. Ака госпошта там аст. А, браҷон. Я сказал, вот это, который написано. Это только для разговора, это 500 минут для разговора, там 5 гигабайт. Хуната занг зада мешава бухорада? Я мешава бухорада. Ҳамин дим чи наштага, нафаҳмидам. Загранпаспорт. Дим загранпаспорт. Российский загранпаспорт. Да, действительно загранпаспорт. РФ. Хорошо. Копияш нафт, агар копия мегуфт, якум копия мегуфт. Ана Дима Сколков. Авиакасса дар кор боша, марҳамат, нависем. Билет аз куҷо ба куҷо дар кора, гап зане, нависем. Авиакасса лайма, ин акаҷон, ин самбои магазин. Авиакасса ҳамаш аст. Паспортро метем, подключать карда метем. Прописка дар лозим. Ҳамин доне ки куҷо зиндагӣ мекунӣ шуд. 20 рубл мешавад, акаҷон, акшун сета шуд. 20 рубл? О. Се копия шуд, 20 рубл. Москва, Тоҷикистон, билет сколько стоит? Майда надоред товар? Майда. 60 сом гирад, ҳозир 20 мига кофта. Майда доштам, бо 2 сом пул намерасид ҳама автобус. О, бечора гуфт ки биё, мешава, ки дига пули калон накор. Панҷ. Ҳеҷ дар кор нест, на? Панҷ. Вайш, пока на всякий случай, хатонай додум то. Я пулша ҳисоб как нест. Майлаш. Саломат бошед, хуш омадед. Тоҷикистон. Хайр, раҳмати. Хуш омадед, ака. Тоҷикистон. Ами Samsung батарея дори? Не, батарея не. Сейчас у меня клиент. 5 минут подождите. Батарейка мода намефурӯшам. Соза апат соза, саломатиаш хуба, кор каеста пезам. Иголка нестам надора. Ҳаст, акаҷон, оз бемаъни чита буд кунам. И чи Қайбулоев а Кайбулоев? Гайбулаев. Гайбулоев? Да. Гайбулаев. Гайбуллоев, два Л, да? Л2, да. Бабир? Да. Бобир. Здравствуйте. Спрашивайте, что-то хотели спросить? Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотела бы, помогите мне, пожалуйста. Вот Я занята сейчас, вот зарегистрирую сим-карту. Вы говорите, что хотели. у меня что-то неправильно деньги слетают. Я Какой у вас оператор? вот Теле2. У нас салон связь Самбой. Не обслуживание клиентов, только А здесь продажа. где-то есть Теле2? Нету, ближайший нету. А, на технической, наверное. Только на технической. Ну, всё. Улица, где живете? Исаак Троичный, 8. Квартира 23. Этот 175. Или можете сразу 350. Без разницы, он будет работать. Сначала надо деньги положить и все. А ҳозир монӣ мешавад? Ҳозир монӣ меша. Давай, давай. Положим 300 рублей. Давай. Это уже безлимитный будет, да? Полный безлимит будет. 350 рублей целый месяц. Ну давай 350 рублей. 400 рублей дайте, 50 рублей за симка, 350 рублей я вам на баланс пополню. Найду. Тоҷик мисиз сиз? Кеми? Е, додарто? А, додарами. Паспорташ узбеки, ба тоҷики газ естас, ман гуфтам. Елаш мегафон. Пласкати номер да пул партон. 929, 219, 36, 37, 66. 929, 219, 37, 66. Ҳозир 175 сумша снимать мекунад, остальныйш дар баланс меистад. Баъд аз 15 рӯз баъдашам снимать мекунад, як моҳ ровно мешавад. Скорость самое главное нормально. Скорость танка, да, оста рафтанда ва тез медавад. Не, нағз аст. Скоросташам нағз Иголка. аст. Иголка буд як ҷойба. Дошт. Она истифода барем. Куро чӣ хел ака, худат куҷо ба кор кард? Ана, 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 Пекин ба. Ҷумидесов Пекин наба? О. Апашка куҷо ба кор кард? Апашкам дамҷа. Давом поён. Ҷои худаш дар куҷо маҳкам шуд? Дар куҷо дар не, оно шиштам ҳафта ҷои гитаги буд. Во. Боло дар чорта, дар пас якта буд буд буд. Крутой шуда рафтаст ку. Салом расонед ха. Крутой шуда як бор занг намезанед ха. Сақалон салом расонед. Апай Замира духтари зур, ба худо. Ке Наврӯз соза? О, соз. Че, имо? Не, ами замин не. Просто занг гуфтам ку. Bir marta телефон қилем, любой номерга. А номер занг? Ҳозир ман қати мегафон қойдизми? А, монд. Э, мо узбекӣ гастам, бахшиш бура. Добро пожаловать в Мегафон. Услуги связи будут доступны в течение 5 минут. Welcome to Megaphone. Як бор дига узбекӣ гап занам, 5 минут. Тамом шудми? О, ака, 5 минут пас иншолло кушода мешавад. Майли, ака. Раҳмати калон. Каса даркор шуд, билет милет даркор шуд, Узбекистон, Термиз, Самарқанд, Бухоро, Тоҷикистон омадан гирем. Саломат бошед. Бахшиш, дӯстони азиз, каме как хай рай кардем, пауза кардем барои он ки хай мо ҳам савдо карданам дар кор, камтар. Раҳмат барои лайкотон. Ака Париз, ҳамин канали манам як рекламаи фасон кунед, одамош бисёр шавад. Майли, гап нест, апаҷон, оз худам камтар калон шавам. Зинда бошед. Ҳар касе ҳаминҷа боша, модари Сумая дар дуроин обуна шавем. Чӣ гапу хабар ку, бародаро? Зинда бош, апа. Гуфтӣ магазина дидане будӣ, ҳоз магазина нишон метум, апаҷон. Ман нафаҳмидам, магазина гуфтӣ тамошо кунам ё ки гуфтӣ одаморо? Хай, одаморо ман ҳақ надорам нишон тим шумо да. Ина магазинам, ина хела ҳаминҷа. Майли, майли, инҷа ҷон дора. Одам дар эфир кам медорад, тез тез медоранд, мебироянд. Дар коша алоҳида як реклама мекунам, вай проблема нест. Ин автобусонам ҳаст. Ана сози, апаҷон, саломатош хуба? Чанд қашид набудӣ, на гап, на хабар. Насиб, ҳол тарафи Тоҷикистон бурам, худо хоҳад, баъд подписчикомам боз зиёдтарак мешавад, баъд бо реклама мекунем, иншоалло. Тоҷикистон биём, отпуск мегирем я 3 моҳ, то моҳи феврала насиб бошад, баъд бо гашта мегирем. Ягон видеои тинч кун, реклама. Ман рости гап ҳамн қашида реклама намедонам чӣ хеле кунам, тинч биёям. Майли, гап нест, ай Тоҷикистон биём, не обещаю, но постараюсь. Барои фаромӯш мекунам, ай Тоҷикистон омадам, газам ки мақсад як бор ваъда додагӣ нести. Хай, я тоҷикеда. Майли, не, ман Тоҷикистон рафтам, ман ки одат дорам, ки як ҷо рафтам, фақат видео мепартам, ягон каса реклама намекунам. Ана аюҷа омадам, ё ки видео омадам, сразу иншоалло ки дар Екатеринбург бошам, як рекламача мекунам. Хайр, фаромӯш накунед, ами гап занем ки кардан дар кор. Моҳи феврал, оли кай моҳи феврал, проблема нест. Иҷа ози подписчико, просмотро ҳама канал мурдагия. Барои ҳамқа ана бирам биём, насиб боша, ба ҳазур, чтобы бо баъди реклама кан ягон одам бигирем. Гап чӣ гап хабараи дига дар Ютуб ягон ҳаминҷа ё тоҷика? Насиб, ба тоҷика бирам расем, хай мешаванд. Ана, ман рости гап, ҳози як видео партофтум, намедонам оли чӣ шед видео. Я эфир дуромам ва видеорам аҳамият надодам. Ҳози як бор ҳамин видео дар дуром, чӣ гап шид? Загрузка шуд, нашуд. Хуш омаден, нафароне ки нав омадан дар эфири мо, хуш омадан. Ана, лайка зер кунед, видеоро поделиться кунед, нархи билет дар хидмати шумо мо. Нархи билета пурсидан гирем. Стекло хонат ҳаст, ҳаст, ҳаст. Биё, биё, бора часпонум тимта. Стекло ҳаст. Дар канали модари Сумая дуроен, меҳмон шавед, оши наҳор будай. Ҳозир меом. Майли. Аввал канали модари Сумая дуроем, баъд биё. Ибо дар ягон раҳ па. Баҷо нашай. Дуроен, лайк монен, подписаться кунем, поделиться кунем видеоша. А, ошхӯрӣ мера? Рав, рав, рав. Э, ина акай хулиган. Кадом акай хулиган? Ми самбои ТВ Килоград. Ана вая бугу, вай бисёр бачаи хеле. Дар Инстаграмам звезда. Звезда Ютуба вай. Звезда вай. Инстаграмам аста. Ӯ реклама мекунад. Мо иҷа фақат он кас агар нархи билета фурӯша, пурса, медроя мепурса. Меброя мерава. О, на акай хулиган та бугу реклама кунад. Акай самбои ТВ Килоград, амо очаи Сумаяра дар канала дигар реклама накарде. Барои ту як оши наҳор мекунам, баъд хайр мекунам мардумда. Реклама ка, каналаш подписчикош зиёд шава, пул кор кунам. Як бор кардам, нишон дод, гуфт кӯдакҳо хӯрданаш. Як бор кардам, нишон дод, кӯдакҳо хӯрданаш, рост мегӯям. Ҳо, мегӯям. Здравствуйте. Валейкум ассалом. Мне копия нужна. Хорошо. Здесь или там? Куда вам удобно? Без разницы. Ну, давайте здесь сделаем. Прописка. Место с прописка, да? Да. Хорошо. Здравствуйте. Только чехлы от телефона не продаете? А, какой? Телефона, говорю, нету сами телефона? Нет. А, Телефон нету, чехол есть. А батареи нельзя купить? Нет, у нас нет. У нас нет. Прописки нету? Нет, вот бумажка есть, которая вот. Прописка есть. Угу. Рядом сделать? Да? Рядом сделать? Вместе с паспортом. Да. O'zbekistongami? Kim? Siz. Aravan. Aravan bu qayerda? Shu Qirg'izistonda. Ha, Qirg'izistongami? Ana shundan ikki dona chiqarib yuboring menga. Ikkita, Ikkita? ikkita bo'lsin, ha. Buni bitta, yana bitta. Bu справка ni qilish kerakmi? Bittadan. Oba. Bo'ldimi? Mana bundan ham ikkita. Ikki dona chiqadi. Ammo ikkovini bir qilib qo'ydingizmi? Yo qilib qolsa bo'ladimi? Farqi yo'q. Yo qilsa bo'ladimi? Ha. Bitta kerakmi? Bu Nima? справка ga. Bundan bu Yo'q, ikkita sizniki. справка da, ko'rdingizmi? Ikkita. Ha, ikkita справка bittami kerak? Bitta kopiya kerakmi? Hmm. Bo'ldimi? Bundan ikkita kerak, ha? Ha, undan ikkitadan. Qaychingiz bormi? Bor, bor, o'zi beramiz. Ба ҳама бародаро ва ҳама нафароне, ки блогер ҳастанд, ва ҳама нафароне, ки моро Bu тамошо bittami? Ва баъзе аз онҳо Видео нест шидаган ай каналу, ҳарди канали Гап надору ва канали Вокал Таджика. Сабаб шуд, гуфта наметавонам, ва ба наздикӣ мумкин ки ҳамаш соз шавад ва бо мо корона давом бидем. Может, ҳамун Мадина Басаева жалоб кард. Салом алейкум ба ҳама бародаро ва ҳама нафароне, ки блогер ҳастанд, ва ҳама нафароне, ки моро тамошо мекунанд, ва баъзе аз онҳо ба худи мо гуфти гапҳо аллакай одат кардагианд, ки навори нав бирорем ва онҳо бинанд. Дӯстони азиз, ин хабари имрӯза он аст, ки дар Ютуб яке аз каналҳои, бигем, аввалтарини, пешқадамтарини Ютуб, Ютуби тоҷико, гап надорум, Фарик буд, Фаридун буд номаш, ҳамин бародар каналшо дар Ютуб. Bittadan. Ман ин хабара аз канали Bittada ikkita kopiya. Дӯстони азиз, Bittani chiqarasiz. дар ҳақиқат, дар сари ҳар як нафаре, ки дар каналаш ҳақорат, дашном, наворҳои бегона аст, ҳамин рӯз меояд, барое ки канали пештараи мо, канали Самбои ТВ Екатеринбург буд, ки тӯли 31 000 подписчик почти буд, аз байн рафт. Барои чи? Барое ки дар он ҷо як кӯдак, як кӯдак, я таҷик, я не таҷик, я русский человек, ҳамин хел навистагӣ буд. Ана ҳамин хел навистагӣ буд, ҳам навистагӣ буд, ҳам ҳамун кӯдак ҳақорат мекард, ки хай, я таҷик, я не русский, я таҷик бизанем, мебироям. Ҳамин бача дар канали мо 150 000 просмотр гирифт. Ютуб автоматически удалить кард. Барои ки Men to'rtta bolam bor, ichiga qilmoqchiman. Многодетная ин мать. нацистия як. Bo'lishi kerak. Дуюм, кӯдак несовершеннолетний майдай аккурат мекунад, аккурат мекунад. Аз ҳамин ҳисоб гирифтан, удалить кардам. Баъдан ин якум видео, дуюм видео. Авиакассам керак бошад, гап билет милет керак бошад, биздан билет бор да. Канали Сиёвуш мо. Канал чихел шуем, блогер. Видео гирифтем, мондем, ки савол шавад. Самбои ТВ килограмм нишонат метиҳад. А ҳисоби вай киштианаш, а ҳисоби видео бегона буд. Не ки ай любой канали авторский се видео мепартой, чисто оригинал мега мепартой. Рядом. Фар надорам, ай барои савол. Можно? Ҳамин Ютуб замечать кунад, агар вақти ҳамун фильтрацияда биғалти, удалить мекарда. Это два будет. Ҳамин як ду видео, ки ҳамин Сиёвуш пафта буд, ҳавая гирифтем, дар каналам добавить кардам. Каналам ки нав 30 000, 31 000 подписчик кардам. Ака Ҷафар, абгун нишон. Баъд ин кӯдака нарушение додан. Номрои имои мара бинавис, иморо бинавис. Гап нишон метиҳам. Ана и як нарушение. 82 65. Сиёвуш ду нарушение дигар. И последний нарушение, видеои Сиёвуша дар каналам пафтам. Копия отдельно поем, ки мен. Барои наворҳое, ки дар каналҳои авторскиян, дар канале ки 10 000 подписчик зиёдтай, нагирен, дар каналотон напартоем. Якум. Дуюм, дар Ютуб, дар каналотон касе чизитон мега, намега, чизи мега, намега, чӣ кор мекуна, намекуна, даже комментариҳое ки аккурат менависам, удалить-шон кунед. Наворҳое ки ваё аккурат мекунанд дар канали шумо, шумо мегиред, дар каналтон мепартоем, ба фалони одам ответ, ваям удалить кунед. Тамоман ҳамин хел наворҳоро дар каналтон ҷой накунед. Сабаби асосии аз байн рафтани канали шумо худи аккурат кардан несовершеннолетний. Барои кӯдакон дар Ютуб бисёр мешинанд. 99% кӯдака фақат мультик бояд тамошо мекунад, фақат тоҷикоро гуфти гапо, бачани блогерро тамошо мекунанд. Аз ин ҳисоб плюс 18 монед ё ки Знака канал Самбой ТВ, Екатеринбург. А. Сочига бордим, Moskvaga bordim, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonga boraman inshaalloh. Ana boramiz. Moskvaga вообще-то. Фен Dyson Supersonic теперь с усовершенствованными насадками для укладки, создания локонов. Кстати, не побыстрее. Nechta bo'ldi yoqlar? Bitta, ikkita, qani hammasi ko'pya qani? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Ну, qo'shmang lekin, qo'shmang. Mayli. Mayli, mayli. Hisoblang, hisoblang, mayli, mayli. Beshta. Hisoblang, hisob omonda turibdi. Beshta. Hozir быстро. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять. Mana bo'ldi. 10, 11, один порвали, 12. Bir yuz, bir Nechi so'mmi? 10 so'm. Bittasi 10 so'm. Ha, mana bitta qo'yasiz. Nimaga? Bizda 5 rubl. Ha, biz siz bizdanda, bu bizdanda. E, to'g'ri. Bizdan экономичный da. Qanaqa экономичный? Arzonda 10 so'm, sizga 500 so'm. Nechi so'mdan qilasiz? Yo'q, rostida. 120 рублей будет. У нас по 10 рублей. Ни меньше, ни больше. Это у вас это где? У нас на там 5 рублей. Там 2 рубля. Там, вот, если много делаешь, там 2 рубля. Здесь Таганский рядом, а? Приходите, надо оттуда, туда обратно в проезд. Посчитай там, сколько будет. У меня не выйдет. Да, у вас бесплатно. Поняли. По 10 рублей у нас. Всегда по 10. Мелочи не хватит, наверное. Ничего, долг будем 50 на вас. Да не надо мне долг. Чем не надо? Валейкум ассалом. 20, 30. Ака, 29 декабр чанд сум нархи Жуковский, Душанбе? Ҳоз мебинем, брада. 57, 7, 4. 65, 75, 77, 80, 81, Жукова, Душанбе. 88, 86, 88, Ага, это и кабус. 90, 90, где-то 110 у меня. Пойди. Разом. Возьмите Конечно. мелочь. Конечно, конечно. Же многодетный, вам скидка же всегда есть. Спасибо. Пожалуйста. Ну, реально, я не знала, что так. Ну, надо спросить. Ага. Сначала кушаешь, потом скажешь, что вкусно, невкусно. Надо спросить заранее. Короче, 14 тысяч, а, бахшиш, 14 ҳазор, браҷон, 14 600 сомон айр даст. 14 600 то чӣ сомон, багаж қати 14 600, 14 800 то 15 ҳазора. Алейкум ассалом, Аҳмад. Тоирҷон, ҳаминҷа боши, агар номро да занг зан, имо да занг зан, иншоалло ки вай мекунем. Чақчақ мекунем, агар хоҳишманд бошӣ, вай проблема нест. Касе ки мехоҳад блогер шидан, инҷа ҷои айбу шарм вайш нест, браҷон. Кас главное желание дошта бошӣ. Блогерӣ западло нест, ама саломат бош. Зинда бош, браҷон. Блогерӣ западло нест, браҷон. Касе ки агар айдаш буроя када бтуна, баъд блогера натони, мисол, фигр гапои накор. Касе ҳунар дорад, метавонад блогерӣ кунад, касе наметавонад, метавонад қафо бишинад, тамошо кунад фақат. Блогерӣ западло нест. Ҳа, дӯстони азиз, то боздид, Худо нигаҳбонтон боша. Дар ҷое бошен, набошен, паноҳи Худо ҳаматон. Дар кошед, любое время нависен, занг занен. То вақте ки дами Екатеринбургам, ҷавобтон метавонам. Дар Екатеринбург набошам, ҳамин номродам занг занед, имода нависен, кӯшиш мекунем, ки ҷавоб диҳем. Билетҳои арзон ҳама тарафа. Паноҳи Худо.